ассалому алайкум бинандагон ва ҳавозирнони канали Libos TV. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон дар ҷои паплино мо телефономонам мемонем барои шумо навинкои паплина барои шумо сёмка мекунем, мепартоем. ина ҳозе ки дар ҳамин навор дидестем паплинои нав буромад навинка инаиш чӣ кардаги аста инаи нархаш айсоби качестваш зависит мекуна. Навози мо барои нархҳои ҳамин шинос мешавем. Анаи навинка ҳастай глош дар берун хеле адибат кардагиам. Эҷа камтарин 3D меган ера нарх навози мо ай савдогар мепурсем. Савдогар биҳад бачаи нас мо телефономонам мемонем. Шумо занг мезанед, мо ба шуморо ба хонатона дастафка мекунем. Нархҳои дастрас хати марҳамат ҳамин навинка чанд ай? 120 шаҷон. Навинка 120 сом. Либосаш 3 метраш 120 сомон. Ва ҳаминҷо шумо да бо паплинои вишивкадор ина то таша шумо нигоҳ кунед ки чӣ хеле вишивка доранд, то поёна вишивка доранд. Нархи ҳамиё ино нархи вайш оптуш 220 сомон аст. 220 сомон. Качестваш беҳад наст. Яхе вақте меқапи мулоимай фарқ мекуна ай дига. Ҳаладной на. И зурш дар задагия. И хеле чиёшам бо дига хиёл даста. Шушта мепушишада кади. Анами болош нашумо ака сар мекунем, ай боло сар мекунем. Ҳамаи расветкора дорам, ҳамаи расветко ҳастанд. ина шумо бибинед мувофиқи таби дили хитон заказ мекунем. мо шумо да дастафка мекунем. номбаи телефон ма дар поён мемонам. шумо дастафка мекунем. шумо заказ ки кардед мо ба пеш шуморо мерасонем. марҳамат инами болое ки ҳамаш мебинед. нархи амиё 220 сомон. ҳамин чизе ки дар экран мебинед вишивкадор ҳамаи расветкош ҳастай. ҳамаш санги сваровски задагӣ тайёр кардагия. марҳамат касе ки павукуси худаш вибират мекунем. вибират кунем. марҳамат ҳамаи маркаш будааст. ҳаминҷода магазин беҳад багати ҳамаи светош аст. то ҳанами материала 220 сомонӣ. то инамҷо омадед. ана ки аями сар мешавад. амиём ҳамаш вишивка задагиян. нархи амиё 180 сомон. 180 сомон. ҳамаи рангош ҳастанд. ина марҳамат бибинед. ягон камбудӣ нест материалда. материал беҳад мулоим будааст. бо ина савдогар чӣ хеле ки гап мезанад мега ира шушта мепушӣ материал вайрон намешава. сангчои майда сваровски задагиян. на касе ки да маъқулай занг мезанад ман ба хонатона дастафка мекунам. чӣ хеле ки ман шумо да дастафка мекунам. то Россия, то Франсия, то Германия, то Австралия ҷое да ки шумо бошед почта қатъи мо ба шуморо равон мекунем. чизои миллии тоҷикира шумо дар ҷои кадом гӯшае ки дунё бошед мепӯшед дастрас мекунем. ина марҳамат инаиш бо аҷоибот фасон будааст. ин чизое ки ҳамаш мебинед. нархи нами гуфтагӣ хати инаҷаш бо беҳад ин материалш беҳад фасон бо амиам ҳамин нархая ака ёки дигар 180 сомон. ина бинед чӣ қадр фасона. ин амё инаи поён будагиёшам ҳамиём навинка. ҳамин нархати навинка нака расветкошонанда расветкошон ки шумо да мумкин кадом гулиш ки маъқул мешавад ҳаминҷо да скриншот мекунед мепартоед мада ма 100% шумо да дастрас карда метавонед. ина марҳамат ин чизое ки 100% ҳам вишивка доранд ҳам ҳамаи расветкош ҳастанд. ина марҳамат иҷа ки омадӣ вибр тагум мекунӣ мегӯӣ ҳамаша бихарӣ. ҳоло беҳад ҳамаш фасона. ҳозир то ахирша мерем. ина чӣ хеле ки ҳозир савдогар гап мезанад дар ҳаминҷа бо национални кардагиян. дизайнои худшон хати переделка кардагиян. вишивка задагиян. ҳамин папленда барое ки материалш зурай. ҳамин папленда вишивка задагиян. нархи ё чандай? ино 180. ино заводской задагиян. ё заводской задаги дастан айму даздуз нест заводской задагия. не рангоша нишон. ина ҳамаи не рангош ҳастай. ин то инҷера бо ина марҳамат касе ки мехоҳад марҳамат занг бизанад.
Ну, дастабад мекунем шумо. Ана бо ай тарафш мегирем. Анаи тараф ҳамин чизое ки 3D кардагиам. Ай тараф ҳамаш ин нархи ё чанда ака? Ина 120 сомон. Ҳеҷ хеле ки нишон додем. Ина то таша мерем. Ё гулои 3D задагиам. Ина ёш камтарак айчи буромадагиам. Ай материал берун. 120 сомон ҳамаи расветкуш ҳаст. Ҳамаи расветкуш. Ҳамаи расветкуш дар ҳамиҷа будааст. Ина марҳамат. шумо хуш вақт ҳозир биё. ин нархи ё чанда як бор дига бугу такрор кунам. Мана ино садия. Анами тарафш сар мешава, либосаш 100 сомон. Сваровски санкати задагия, часпондагиан зурай хали модния да. Инаи савремени модни барои духтарако ҳам ёбдастанд. Се либосаш 100 сомон. Беҳад арзон. 3 метраш. Як либос 3 метр мешава, либосаш 100 сомон. Ино вишивка сармешава. И тараф чӣ? И тараф як 60 метим. Ина и тараф бо инами сар мешава, чӣ хел шумо